салом мухлисони дастаи Барселона. Шаби гузашта Барса дар майдони худ бо ҳисоби 0-3 шикаст хӯрд. Вақте ки ман дар канали 11 бозингар ҳамин гуна прогнозро гуфтам ва ҳатто қайд кардам ки мухлиси ашадии Барселона бошам, дар комментария мардум маро таҳқир мекарданд ки ту чӣ гуна мухлиси Барселона ҳастӣ ки ба ғалабаи дастат боварӣ надорӣ. Ҳарчанд ки ман мухлиси Барса ҳастам, вале бояд аз рӯи адолат ва факту далелҳо прогнози худро пешниҳод кунам. Ман ҳамеша хони онам ки Барселона дар ҳар бозӣ ғолиб бояд, вале ҳастанд одамоне ки ба ман ва прогнози ман боварӣ дорам ва аз рӯи инсофу адолат ва ҳақиқат прогнози бар дурӯғро ҳеҷ гоҳ намегӯям. Аллакай аз ҳайати асосии интихоб кардаи Куман маълум буд ки мо ҳатто ба мусовӣ умед дошта наметавонем. Одатан ҳамон дастае ки аз ғалабаи худ сахт боварӣ дорад ва медонад ки дастаи рақиб бар зидди ӯ фақат тактикаи дифоъро пеш мегирад, бо 3 муҳофизатгар 5 муҳофизатгар бозӣ мекунад то ки ҳарчи зиёдтар ба рақиб ҳуҷум кунад. Магар Куман то ҳамин дараҷа аз худ боварӣ дошт ки бо 3 муҳофизатгар ба майдон омад. рӯзи якуми рақобатҳои марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо доир гардид ва акнун навбат мерасад ба рақобатҳои рӯзи дуюм. Месси аввалин бозии Лигаи Чемпионҳояш дар ҳайати ПСЖ чӣ кор карда метавонад? Оё Интер метавонад барои шикаст дар Лигаи Чемпионҳои мавсими гузашта аз Реал қасди худро гирад? Ба ин саволҳо дар рақобатҳои имрӯза ҷавоб пайдо хоҳем кард. Рақобатҳо ҷолибанд ва барои бозан шавқовартар кардани тамошои ин бозиҳо дӯстони мо аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Имконатро аз даст надиҳед. ҳайати асосии даста чунин буд: дарвозабон Тер Штеген, аз канори чапи дифоъ Араухо, аз канори рост Эрик Гарсия, муҳофизатгари марказӣ Жерар Пике, ним муҳофизатгари канори чап Жорди Алба, канори рост Роберто, ним муҳофизатгарони марказӣ Серхио Бускетс, Педри ва Френки де Йонг, дар хати ҳамла Мемфис Депай ва Люк де Йонг. Ҳалакай дар дақиқаи 12-уми бозӣ Люк де Йонг баъди партофти Депай ба мавқеи зарбазанӣ баромад, вале муҳофизатгари Бавария тавонист ки тӯбро рафт созад. Дар дақиқаи 19-уми бозӣ Барселона ба аксул ҳуҷум шитоб карду Френки де Йонг ба ҳамнасаби худ партоф анҷом дод, вале муҳофизатгарони чапқони Бавария тӯпро сари вақт аз ҷаримагоҳ ду сохтанд. Дар дақиқаи 34-ум бозӣ ҳисоб ба фоидаи меҳмонон кушода шуд. Баъди ҳуҷуми тези Бавария Девис тӯбро ба Сане дод ва Сане бо пасаш Мюллерро ба мавқеи зарбазанӣ баровард. Берун аз ҷаримагоҳ Мюллер зарба заду тӯб ба Эрик Гарсия бархӯрда самти ҳаракаташ дигар гашта вориди дарвозаи Тер Штеген гашт. Баъди қисми якуми бозӣ аллакай маълум гашт ки бозии Барселона ҳадаф надорад. Онҳо фақат кӯшиш доранд ки ҳисоби 8-2 такрор нашавад ва ҳарчи камтар гол сардиҳанд. Куман бо кадом тактика бозингаронро ба майдон бароварда бошад? Сюжети бозӣ тамоман маълум нест. Чунин ба назар мерасад ки дар хати ҳамла Депай бо дарахти ар бозӣ дорад. Тамоми партофтоб ба Люк де Йонги қадбаланди калазан ягон натиҷа надод, вале ба гуфти Куман ӯ де Йонгро нағз мешиносад ва дар Барселона ҳамин гуна ҳамлагар намерасид. Куман зарофаро бо шерон ба ҷанг баровардааст. Дар дақиқаи 52-уми бозӣ бозам Тер Штеген аз хати дарвоза зарбаи Санеро дур сохта Барсаро наҷот дод. Дар дақиқаи 56-уми бозӣ зарбаи якуми Бавария ба нишон нарасид. Зарбаи дуюм ба штанга бархӯрду Левандовски тӯбро соҳиб гашта голи дуюми Баварияро зад. Якчанд дақиқа пас аз ин Куман ба ҷои Бускетсу Роберто, Гави ва Демиро ба майдон овард ва баъдан Мингесау Каутино, Эрик Гарсияу Люк де Йонгро иваз намуданд. Бозингарони ҷавон хеле хуб худро нишон доданд, вале ҳоло ба онҳо таҷриба намерасад ки зидди Бавария бозӣ карда тавонанд. Дар дақиқаи 85-уми бозӣ Девис зуд ба ҳуҷум гузашту тӯбро ба Гнабри ҳаво дод ва ба як расиш зарба заду ба паҳлӯи дарвоза бархӯрда тӯбро ба Роберт Левандовски баргардонд. Левандовски хурсандона Пикеро фиреб дода голи севуми Баварияро ба нишон расонд. Ҳамин тавр ҳисоби бозӣ 3-0 ба фоидаи меҳмонон хотима ёфт. Куман рекордҳои нав ба нав гузашта истодааст. Барселона дар таърихи мавҷудияташ бори аввал аст ки дар бозиҳои мусобиқоти аврупоӣ 3 бозиро пайдарпай дар майдони худ бо бохт анҷом медиҳад. Барселона бори аввал аст ки даври аввали Лигаи Чемпионҳоро дар майдони худ камно бо мағлубият хотима мебахшад. Барселона дар майдони худ дар 2 бозии охир бар зидди Бавария 11 гол сардодааст. Мефаҳмед? Метавонед ба фикрҳои ман розӣ нашед ва маро ҳамчун мухлиси Барса танқиду таҳқир намоед, вале ҳисоби бозӣ ҳаққонӣ аст ва Бавария метавонед аз ин зиёдтар гол занад. Онҳо Левандовски доранд, мо Люк де Йонг, мо Гарсияи ҷавону Пикеи пир дорем, онҳо Зюлеву Упамекано, Жорди Албаи майдаи ки мо бо ҷароҳат ба майдон омад. Девис дар қиёс бо Алба мисли Кинг-Конг аст. Чунин муқоисаҳо зиёданд, вале ин баҳонаи мағлубият шуда наметавонад. Билохира қабул кунед ки бо чунин ҳаяту, бо чунин бозию, бо чунин сармураббӣ ба унвонҳои қаҳрамонӣ номзад шудани мо амри маҳол аст. Пеш аз бозии Куман гуфт ки ба шароф
мухолифати ман Барселона ояндадор аст. Ин кадуи норинҷӣ кадом ояндаро дар назар дошта бошад? Ё вақти гуфтани ин суханҳо алафи голландӣ дуд медод. Лекин дӯстони ман, дар ҳамон ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.